Ассалому алайкум, дӯстони азизи ман. Хуш омадед ҳама каса ба канали ман. Обуначиҳои наве ки ба канали ман обуна шудастен, шуморам хуш омадед, дӯстони азизам. Иҷода бошад, тарзи тайёр намудани гиждамандия пешкаш мекунам. Марҳамат, тамошо кунед. Маҳсулот барои тесташ бошад: 250 грамм об, 1 қошуқ намак, 1 дона тухму ба орд дар кор. Ордуш бошад то сахтак шудани ҳамин зволамон. Чӣ хеле ки диден, аввал дар косамон об андохтагим, ай болош намак, тухм ба орда меандозем. Баъд духтаро, зволаи и ман то сустак намебиёд. Шумо сахтакак шуре, ба хотире ки вақте ки ҳамин тоб метиҳен, гулош пачақ нашавад, нест нашавада. Хай навора тамошо кунед. Апаҷону хоҳарҷонои ман, дӯстони азизи ман, ҳазор раҳмати калон барое ки канали мана интихоб карде, суханҳои беҳтарин менависед, дар видео лайк мемонем. Не ки охирон видеомда просмотрош 17,000 чанqa шудай, лайкош 200 чанта. Апаҷону хоҳарҷоно, ай лайк мондани шумо ҳечи мақсад аз шумо кам намеша. Лайкакотонам монен, апаҷону хоҳарҷоно. Хай бо просмотри видео нағз меша. Ай лайк мондан ҳамин қадарае ки мақсад вақти шумо лайк монде, просмотр нағз меша. Чӣ хеле ки медонед, канали ман ҳамаш пухтупаза, апаҷону хоҳарҷоно. Ай лайк мондани шумода ягон зарар нестай, ба хотире ки пухтупазаи канали, мақсад ягон чизи дига нестай. Баъд шумо вақте ки лайк монден, просмотр ҳамин қадар хушрӯ мешава. Лайк монен бо мада як мотиватсия мешава ки барои шумо видеои нав иншоалло ай пешай бо баҳри шумо пешкаш мекунам, апаҷону хоҳарҷоно. Ба якта комментария шудай, вақте ки ман гап мезанам, апаҷону хоҳарҷоно мегум, навистай апаҷону хоҳарҷонои ман. Хай чӣ маъни дора аку апаҷону хоҳарҷоно гуфтан ягон зарар дора? Ё ки ман фақат шумо кати ҳамин ҳей гуфта гап занам намешад ку? Хай мо забони ширин дорем, мо одамои ҳисёр апаҷону хоҳарҷон кати мақсад гап мезанем да. Ба ҳамин хотир шумо хай бекорен, одамое ки комментари нито менависен, навистан гирен. Иҷо чӣ хеле ки мебинен зволама гирифтум, хай як пара мемонам, иқадам метиём. Баъд фарш тайёр кардистам. Чӣ хеле ки медонед, ман навораи пешинамда агарот ман нишон додагӣ будум. Каду, бодиринг, помидор, хай ҳамаи сабзавот шинондагӣ будум усола наворамда. Кадуҳое ки дар наворам пухтупаз мекунам, самбуса, манту мекунам, ин ҳамаш меҳнати дасти худумай. Иҷа фарш тайёр мекунем. Барои фаршмон бошад каду дар кораю, пиёз дар корай. дӯстони азизи ман, иҷода бошад, ширкати Атомира ба шумо тавсия додастам. Ин хоҳараки мо кор мекунад, шуморо ба кор даъват мекунад. Дар ширкати Атоми беҳтарин корай, беҳтарин маҳсулотай. Дар иҷа боша айзванитон намеғалтед, бор гирифта хона ба хона намегардед. Дар 250 сум дар 1 сол харид мекунед. Тамом духтаро, ин сетивой маркетаи ширкати Атоми. Дигар ширкатҳо, дигар бозиҳои буромадае ки мақсад пул дода регистратсия мешен, охирда мақсад месӯзед, пули калон додагин. Ҳам хеле бовар кунед, хеле гапу хабар шунидум ки бисёри бечораи занҳои тоҷики мо дуромадиян, регистратсия кардиян, пул дода, мақсад ки фреб хӯрдиян. Апаҷону хоҳарҷоно, ширкати Атоми ихе нестай. Инами хоҳарак монда нависе, мегира регистратсия мекуна. Шумо ҳамин 250 сумда харид мекунед, шумо ойликҳои нағзда меравед. Шумо харид ки карден, бал ҷамъ меша, балҳои шумои ойликда мебарад. Як бор шанси худтона санҷед, марҳамат кунед, хоҳарҷон монда нависе, шумода бо ёрдам метиҳад. Апаҷону хоҳарҷоно, вақте ки шуморо даъват кардан ки мана чанд бор ҳамихелӣ бо зиёда даъват кардан, ман рости гап негуфтум. Хай чӣ дар кора, вақте ки ягон ҷо боша просто гӯянд биё пулти регистратсия мекунем, маҳсулот намехарем. Вай фаҳмида гирен ки пирамидаи фреб мехӯрен. Апаҷону хоҳарҷоно, илтимос ба ҳамхелӣ чизо дода нашавед. Салому алайкум духтарои ҷон. Ина ма маошҳои ширкати Атоми ма гирифтам. И ойлики 3 ҳафтаинаи май духтаро. Иҷада 375,000 ай ойлики 3 ҳафтаинаи май. Ина маош ай ширкати Атоми. Ҳар як кадоми шумо метонен ки биёен дар ширкати Атоми регистратсия шавен, кам тарак ҳаракат кунен, анам хеле маошҳоро ба даст биёрен. Дар муддати кӯтоҳ шумо метонен мастер шавен. Ойлики мастерӣ таги 200,000 рублай, ойлики бриллианти 400,000 рублай. духтаракои ҷон, и ойлики и маоши 3 ҳафтаинаи май 375,000 рубл. Иҷа боша кадуя қатъи пиёз. Чӣ хеле ки диден тоза кардум. Ин иҷада боша шуштагиём. Пиёза боша як пара мемонам барои реза кардан. Кадура боша айтюрка мегзаронам духтаро. Хай баъзе одамо ҳам хел чоркунҷа реза мекунанд. Мада ҳамин хел маъқулай да айтюрка мегзаронӣ, бо ба мазаак мешава.
баъд апаҷону хоҳарҷонои ман навори пешинамда дар бораи курс гап задагӣ будум. Тайёр кардистам иншааллоҳ ба наздикӣ курси салат мақсад печёни торт, мохито насиб карда боша ҳамаша аделна курс сар метиҳем онлайн кати. Ҳозира духтарое ки ина мақсад ватсапнда биромадан тоқа дарс додестам шуна. Беғарзи вай мақсад хонам омадестиян ёдодестам. Аи чизое ки ҳозир ман тайёр мекунам, салатое ки тайёр мекунам барои онлайн курс сар додан тайёр кардистам. И ҳоли дар ютуб каналам нестай. Якта салати гранатви салати анорӣ кардагим ба фикрам дар каналам ҳастай. А дигарош нестай дар каналам. Ҳама салатҳои корейскӣ майонездор, бе майонез, мохито қати якта курс мекунам. Бо пирожнию торту вайоша аделна курс сар метиҳем онлайн кати. Хай насиб карда боша кае ки тайёр кардам сар додам курсма бо мегум тона. Апаҷону хоҳарҷоне ки дар ватсап биромадем пурсидестен тезтарак курста сарте насиб иншааллоҳ. Ман ки ҳамин тайёр кардам аввал шумо як гап мезанам. Апаҷону хоҳарҷоно кӯшиш кунен ҳунарро омӯзен. Вақте ки ҳунар дошта бошен ягон вақт хор намешин. Бовар мекунен? Хай пеш давраҳода мақсад ҳама вақт мардако кор мекарданд. Ҳозир ҳам хел замона пешравӣ кардае. Ҳамин занҳо метавонанд худшон 6-10 хона пул кор карда пухтупаз заказ мегирем. Мақсад кӯшиш кунед ки ҳамин пухтупаз ягон вақт аймода намерава. Нони даҳани худтонай бовар мекунен? Ман ҳамчун як зан ҳамин рӯзое дида мақсад ба шумо ҳамин рӯзое тавсия додестам ки чанқай метавонен ҳунар омӯзен. Ҳунар ягон вақт шуморо хор намекунад. бовар мекунен ҳамин 1 сум 2 суме ки шумо мана мисол 100 1000 500 шумо расход кардеку вай шумода чанд баробар зиёд бовар мекунен бар зиёдушку шумода фоида мемонад. Мақсад пухтупаз чӣ шиде заказ мегирен. Заказ ки гирифтен мақсад оста дастон ки рост шид курс ҳуй метиҳен. Ҳозир ҳамин ҳама бовар кунед пухтупаз кади пеш мераванд. Ҳамин пухтупаз ягон вақт аймода намеравада. Ҳама вақт дар корай, ҳама вақт ҷашну маъракаҳода пухтупаз дар корай. Ба ҳамон хотир ман ҳамчун як зан ба ҳамаи духтаракҳои хонашин, апаҷонои хонашин тавсия метиҳем ки ҳунар омӯзен. Ҳунар ягон вақт хор намекунад шумоя. Каме ҳам бошад дар зиндагитон дар шавҳаротон якта ёрдам мешавад. Айтаи қанати шавҳаротон мебардорен. Фарзандотонро мақсад чизое мехостагишона ба орзу ҳавасушон мерасонен. Иҷа чӣ хеле ки диден ҳамун якта зуволае ки гирифтагӣ будум барои манту ҳамуное ҳамаша ба зуволачакҳо тақсим мекунам. Иҷа ман хай мантучаҳома калонтар кардагӣ будум. Ба хотире ки хай чӣ хелае кӯдако майда кати нағма карда мешинанд ба ҳамин хотир калон кардам ки хушрӯ хӯранд. Шумо метавонед ки ҳамин зуволачаҳои мантуя майдача гирен. Хай ба хости дили худтонайда чӣ хеле ки шумода маъқулай. Баъди ба зуволачаҳо тақсим кардан болошонро мепӯшонему мемонем я 20 минут дам мегирад. Баъди дам гирифтан бармегирем инам хел тунук мекунем шонаю фарш монда печонда гирифтан мегирем. Шумо метавонед ки гӯшт кати тайёр кунед. Аку хай ман каду ки бисёртарак доштум ба хотире ки моҳи март мебиёяд кадуо уже мегӯянд хай дурнаш безеб мешада. Набошад ҳечи нашидан кадуомо ба хотире ки безеб нашаванд гуфтум биё хай кадуомо истифода барум самбусаи манту кардагим ба. Инам хай нишон додагим ку бинен а як тарафш қапену гирд ба гирд тоб тием. Ранги ҳами самбусаи туркӣ бори тоб метиҳему ба охирша байнша ҳамаша мегирем дар як точка ҳам хел ҷамъ мекунему камакак меҷиқеша. Инамҷа хай ман хушрӯ карда нишон додагим ку. Апаҷону хоҳарҷоное ки мегӯянд дар ҳамаи влогот ягон секрет надорӣ чӣ хеле ҳаста хушрӯ нишон метиҳӣ. Апаҷону хоҳарҷоно нишон метиҳем ба хотире ки шумоям як чӣ ёд гирем. Мада раҳматгӯем мада анамиш басай. Канали мада ки мақсад дар омаден тамошо карден подписатсия кунен. Кадоме ки бе подписатсия тамошо мекунад апаҷону хоҳарҷоно подписатсия кунен. Манам хурсанд мешам. Навораи назм бо баҳри шумо пешкаш мекунам. Баъди видеои тамошо кардан дар видео лайк монен ай ҳамаи шумо миннатдор мешам. Инам хеле мантуя печонда шудум. Баъди печонда шудан дар роған тар карда дар мантупазак мемонем шона. Баъд дар дараҷаи 40 минут мепазад. Ин иҷа боша мантуи ман тайёр кардагӣ пухта хай мантуи беҳтарин омадагӣ буд. Ман ин мантуя тайёр кардам. Апаҷоно хоҳиш карданд ки наворша тезтарак бирорен. Ина апаҷону хоҳарҷонои ман тамошо кунен дастгириётонро фаромӯш накунен. Иҷа боша навора ба анҷом мерасонам. Хайр апаҷону хоҳарҷонои ман то навори оянда худо нигаҳбони мову шумо бошад.